Так, мошина бути вагон 2014 CRD 133 120 боз савдо мешад. Рафтем салон ба. Намудои обшивка, ду электропакет, центр замка, переключатель боковинка ҳаст. Намудои салон, сиденияш тоза, спалкаш ҳаст, потолок тоза, мультирул, руля необычный рангаша бинед то мана. Так, анҷа агар калид боша, афсус калид нест. Калид ҳайми? Ин анҷа 171 000 нишон додост пробега. Обогрев боковинка ҳай, кондиционер ҳай, кондиционерашо гуфтан ки кор мекунад. Скорость механик. Скорость механик шиштаи намудои берка, балоно протекторош този зӯр. Якта чизи норасоӣ. Соҳибашон худашон меҷанда, хай гуфтам мегирем. Ящикчи ва ешон набас. Сандуқчи барои запчаст ключ монак набудааст. Балони пуш протекторош този зӯр. Оцинковка борт напанав. Резинкаҳошо задагӣ. Запаскаҳошоно бинем чи ҳозир. Запаскаҳо дандонош ҳаст. Балони пушто гуфтем тоза протекторош. Яъне обшивки тарафи пассажирка. Хай. Чашбақа сахт нонамоёне ки хай камукунса дора. Торпеда тоза, чихеле ки гуфтем сидени тоза, намудои спалка тозагиш. Яке ҳамон унҷаш рангаш зӯр шудагиш, мана худаш ҳам ту маълум нағз рангадаги. ҳозир маълумоту бояд такрор мекунем. Вагон 2014 CRD 133 120 000 боз савдо мешавад. номери телефоншон 92 913 69 21. Мана агар ки харидоро бошанд ҳатман занг зинед то ҳамин рӯз интизор. Номаш